ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои азиз, аллоҳ ҳистон кунад хуб бентинҷен. мо имрӯз гуфтем гап занем дар як масъалае ки ин масъала имрӯз дар ҳамин ҷомеаи мо бигем дар ҷӯшу хурӯшай пресидентсиян ки мақсад ана акай рамазон дар ин масъала видео ку чӣ масъала боша. мақсад мегӯянд ки дар рӯзи ҷумъа муборак гуфтаанд, ҳамин рӯзи ҷумъа меша ҳама дор ӯи мекунанд ҷумъа муборак. ҳамин дурусте ӯи дуруст нест, ӯи пайғамбар ҳамира каданд, савобо каданд ё ки накаданд. ҳамира гуфт фақат як видео ки моро бугӯ ки пайғамбар чӣ каданд, гуфтанд ё ки нагуфтанд. хоб мерем бинем ки аллоҳи меҳрубон дар қуръон барои мо чӣ мегӯяд. чӣ мегӯяд? мегӯяд атиуллоҳ ва атиу расул. итоати мақсад коме пайғамбара итоат мекунад гӯё ки мара итоат када. аллоҳи меҳрубон мегӯяд. хоб ака пайғамбармон барои мо чӣ қадar ғамхор буд, чӣ қадar ғамхори уммат буд. дар бораи мақсад пайғамбар дига ака хитон медонем ки чӣ қадar қиссаи хуб кадагия ҳоҷи мирзо со гап задагия ака шар неста. бо мисол бо мо давом штем видеоро дуруст кунем да. мақсад ман ҳамун гапа бугум. мо дорем суннатҳое ки хоб суннатҳое ҳастае ки пайғамбармон барои мо гуфтагие ки бикуненаш амр кардагие ва ҳастае суннатҳое ки пайғамбар накадааш. мисол чӣ бугум амр накадай барои мо. хоб масалан намозе ки витри воҷибе ки ҳастае мо шаб бихонем агар мисол савоб мегирем ва аҷру подошти баланд мегирем. намози витри воҷиба и барои мо суннатае бигем бихонемуш хуб, не ки нахонемуш гунаҳгор намешем. ҳамин аст не ки и барои пайғамбар бигем абизати набуд, бояд бихонад. фаҳмидем? хоб рӯзаи душанбе панҷшанбе рӯзае суннати пайғамбара меам. ҳазрат амира худшон гирифтанд. не ки барои мо умматош нагуфтанд ки умматои ма рӯзи душанбе панҷшанбера рӯза бигирен. амр накард. хоб не ки коме бигира бо беҳтар ва хубтар меша. фаҳмидӣ? бин бо аллоҳ мегӯяд ки шумо мега зиндагитона аллоҳи меҳрубон мега зиндагитона мисли зиндагии пайғамбар улгу қарор битен. мега чӣ гунае ки пайғамбар зиндагӣ кард ҳамон хе кунен. мега чӣ коре ки пайғамбар кард ҳамонро кунен. мега ҳамон хе зиндагӣ кунен. мега хоб мерем пайғамбармон муҳаммади мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам рӯзаи душанбе панҷшанбе рӯза мегирифтанд, не ки нагуфтанд. ана бин ки вақте ки мушрикои араб бурудҳошона монданд, дароз карданд, ришошона калта карданд, пайғамбармон инҷа амр када ки моро гуфта ки шумо бурудҳотона калта кунед ва ришои худа гузорен. гуфт амр кард инҷа пайғамбар барои мо. кадоме ки ин корро намекунад, кадоме риш намемона, агар дора намона гунаҳгор мешавад. барое ки и воҷибаи ҳукмаш риш мондан. бояд монӣ, бояд бикунӣ. хоб ҷумъа муборак ҳам ҳамчунон бародари азиз мисол иди қурбон, иди рамазон мешид, пайғамбармон ҳамроҳи асҳоб якдигарашо табрик мекарданд. мегуфтанд ки мақсад иди рамазон муборак вақти рамазон мешид ё ки иди қурбон мешид, иди қурбон муборак. асҳоб мегуфтанд мисол табрик мекард. пайғамбар худаш мисол муборакбодӣ мекарданд, мисол табрик мекарданд якдигара дар иди қурбон, иди рамазон. не ки ҳамин рӯзи ҷумъа кишид мешид меомад. ҳамин рӯзи ҷумъада не ай пайғамбар мисол не ай асҳоб ҳеҷ ки ҳамин рӯзи ҷумъаро намегуфт ки мисол сини абубакри ҳазрати абубакр разиаллоҳу анҳу ё ки умар ибн алхаттоб разиаллоҳу анҳу намеомаданд якдигарашон намегуфтанд ки рӯзи ҷумъада ҷумъа муборак бод. ҳамин чиза накарданд. нест ягон ҳадиси саҳеҳ ва сареҳ нест, наёмадае ки мисол пайғамбар гуфта боша ки ҷумъа табрик кунен ё ки ягон савоба карда боша ҳамира ё ки соҳиби 4 мазҳабе ки ҳастае имом абу ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ, имом молик, имом шофӣ, имом аҳмади ҳамбал. ҳамин 4 соҳиби мазҳабам ҳеҷ камёро нагуфтае бикунен ҳамин рӯзи ҷумъаро табрик. ҳамин чиз нест, наёмадае пайғамбар, накадаеш. агарчи мо накунем бо беҳтар ва хубтар меша. не ки коми инсоне ки гоҳе яке гуфт ҳеҷ кор намекунад, ҳеҷ боки надора яке гуфт. не ки агар коми инсони худаш да зарур мешумора ҳамира ҳар ҷумъа шид бояд ма табрик кунам, инаш ҷура безебае. барои ҳамин накунен бо беҳтаре ҷумъаро табрик кардан, ба рӯзи ҷумъа табрик кардан. ин буд суханои ма, ин буд гапои ма имрӯз бародарои азиз барои ҷумъа. барои ҳамин беҳтар ва хубтар меша ки накунемаш бо нур болои нур меша. иди қурбон омад, иди қурбон рамазонда ҳадис дорем саҳеҳе ки пайғамбар гуфтагие ки
ана табрик кардагиан, мақсад мо метавонем озодона табрик кунем. Дар ишки нест, агар накунем бо нур болои нур меша бародари азиз. ва чӣ хеле ки Аллоҳи меҳрубон гуфтан зиндагитона мисли зиндагии пайғамбар улгу қарор битен, мо бояд бародари азиз зиндагимона мисли зиндагии пайғамбар кунем. чӣ гуна ки азад зиндагӣ кардан бояд мо ҳам хел кунем. агар хоҳӣ ки рӯзи қиёмат, рӯзи маҳшар аз шафоати худуш шуморо мисол бархурдор кунад. агар хоҳӣ ира, хоб тибқи суннатҳои расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам иҷро кудаи дунё, иншааллоҳ ки рӯзи қиёмат шафоатат мекунад ва дохили ҷаннатат мегардонад. иншааллоҳ агар обуна шудагӣ набошӣ, обуна ша ва беҳтарин видеоро мо баҳри шумо мекунем ва дастгирия фаромӯш накунед. фикротонро дар зери комментария бинависен, видеоро ба дигарҳо партоед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.